Ози дастхокунак мешавад қати як қазоқ. Қазоқ Қазоқистон дар шаҳри чем Алмельск, Татаристон. Стоп школози. Ну-ка, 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 дай. Давай, Матер, не подводи. Потом, хочешь, вот так, хочешь, вот так здесь, Маша. Ключ здесь? Да. Мне нравится. Один, два, и как идет? Раз. Давай, давай, Матер, не подводи. Все уже. Все уже. Эй, тарила мешава, ку хели безе. Хели безе бивада. Ты не сможешь заниматься? Давай, давай, давай еще у нас соперники, может я буду ставить. Так? Я с ним еще буду. Давай попробуем. Еще. Еще есть сильнее? Давай, еще есть сильнее. Давай попробуем сильнее. На бародаро мо дар шаҳри хеле ҷо ҳастем, короче. Амҷада дастхокунак шид казан даем. Амҷада инам бачак хай бой дод. Техника есть у тебя, потому что видно. О, ина бо гуфтеста ки туда техника ҳаст, мега. Айна бародаро ина миё бой додан ина дастхокунак да. Ина бо ягон таригам боша маҳрамат ҳами стройка да ина мо нигоҳ кардесем. Биён амҷада. Зинда бошен, гап несад. Давай. Нима ҳастам, намеки.